25 декабр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи ҷайҳун ба таври фосилавӣ ба фаъолияти корхонаи қабул ва коркарди пахтаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ганҷи 5 воқеъ дар ноҳияи 5 вилояти хатлон расман оғоз бахшиданд. корхонаи мазкур дар масоҳати 1 гектар бунёд шуда барои сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии он беш аз 7 миллион сомонӣ маблағ равона шудааст. иншооти нави саноатӣ дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта шуда дар самти рушди соҳаи саноат, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва коркарди ашёи хоми маҳаллӣ саҳми назаррас хоҳад гузошт. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳия 232 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки то ба имрӯз 179 тои он мавриди истифодабарӣ қарор дода шудааст. имрӯз бо таври фосилавӣ бо иштироки ҷаноби олӣ корхонаи қабул ва коркарди пахта мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд ки дар он наздики 20 нафар сокинони ноҳия ба ҷои кор таъмин мебошанд. таҷҳизоти муосири корхона аз хориҷи кишвар ворид шуда мутобиқ ба талаботи замони муосир мебошад. дар корхонаи истеҳсоли нахи пахта, тибит ва чигит ба роҳ монда шуда иқтидори солонаи он коркарди то 5000 тонна пахтаро ташкил медиҳад. маҳсулоти истеҳсолшуда асосан барои қонеъ гардонидани талаботи бозори дохилӣ равона шуда ба таъмини корхонаҳои дигар бо ашёи хом мусоидат менамояд. бо ба фаъолият оғоз намудани ин корхонаи саноатӣ дар ноҳияи 5 наздики 20 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши муносиб таъмин гардиданд ки ин омил дар беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ нақши муҳим мебозад. роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ганҷи 5 ният доранд ки дар оянда дар заминаи ҳамин корхона як қатор коргоҳҳои нави истеҳсолӣ аз ҷумла коргоҳи истеҳсоли равған, макарон ва коргоҳи бандобасти пистанро таъсис диҳанд. дар сурати амалӣ гардидани ин нақшаҳо боз барои даҳҳо сокини маҳаллӣ ҷойҳои нави корӣ муҳайё шуда ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ афзоиш хоҳад ёфт. айни замон дар корхона мо 20 нафар кормандонро ба кор ҷалб кардем ки дар оянда мо нақша дорем, ният дорем баъд аз ба истифода додани корхонаҳо таҷҳизотҳои дигаре ки дар назди корхона мо тасмим гирифтем шумораи коргаронро ба зиёда аз 50 нафар расонем. иқдоми мазкур дар самти соҳаи саноат, истифодаи самараноки ашёи хоми маҳаллӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва таъмини пешрафти устувори иқтисодии кишвар аҳамияти муҳим дорад. бунёди ин корхонаи саноатӣ нишонаи равшани сиёсати созанда ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат дар самти рушди иқтисоди миллӣ, саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳолии мардум ба ҳисоб меравад.